Ассалому алайкум бинандагони азиз. Бародаро чихеле ки ваъда додем, гуфтем ки ҳамин корро мекунем. Боз ҳам гуфтестем ки воҳимаҳои мо барои худнамоӣ не, барои ки як кас ба ваҷд биёя, як каса бифора, як кас ибрат бигира ё ки ҳам хеле. Деҳаи мо чихеле ки медонем 56 гектар замини ҳамвориай. Ҳисоб накардем, китоби ҳам хеле. Лекин дарахт дар 56 гектар бояд дарахт не ҷангалҳо бошанд, бояд боғҳо бошанд, неки нест мутаассифона. ҳаст боғҳо ҳастанд, ки барои 56 гектар ҳеҷ мумкин ки дар ҳамин деҳаи мо ҳамагӣ 1-1.5 гектар боғ боша. И хуб нест. Мардум замин надоранд, дар кӯҳҳо боғ кардеистанд, ҳаракат кардеистанд, неки дар ҷои ҳаракат нест. Чихеле ки мо ваъда додем бародаро, ҳамин бари девол ҳамиҷа чарогаҳай ховай ҳамира сабз карданем. Ваъда додем ки мекунем, неки кардесем иншолло. Майда муддати ягон 2 ҳафта шуд ки ҷубор кандеистам бародаро. Ин ҷубори кандагии ман. Бародаро барои ҷубор кандан хеле заҳмат кашидем, тамошо кунед. ҳамин хеле ҷубора кандем овардем. хоҳ каш хоҳ рост ки ҳамин бари девол мо ҷубора кандем овардем. ҳамин хеле рафтагиай ҳозираша имсолаша бачаҳо баҳор гузаштааст. ҳамин қадр ҳаракат кардем. ҷубора барои чӣ кандем? Дар боло кандем ки бари поёна сабз кунем. Нигаҳ кунед, ниҳоли нокай овардем, ҳамҷара кандем, шинондем. Якта иҷа, якта поёнтар. А якдигар 4 метр, 3.5 метр дур шинодистем. Ниҳоли нок дар ҷоҳои мо ана ҳамин ниҳол. На 2 метр қад дора. ғавсиш ҳамин қадар. Нархиш 8 сомонӣ. Меаранд мефурӯшанд. Нархиш 8 сомонӣ. Ана хел бародаро. ҳамин хел. Бародаро насиб боша. Мақсади мо ҳамия ки танҳо иҷа не. Кори бо булдозер мо якам мушкилӣ пайдо кард, булдозера бурдан. Агар булдозер мебуд, мо канал мекандем. Болотар як овай. Об қариби то ними ҳамиҷара меомад. Ягон 50-80 метр боло меомад. 50-80 метр боло ки биёя, иншолло ки 50-80 метрига боз ниҳол мешунам ҳамиҷа. бародаро тарзи шинондани ниҳола ҳар яки мо иншолло ки медонем чӣ хел мешинонӣ. Лекин якам қинай. Якам кориш сахтай. Дидесе ки барои як ниҳола шинондан 80 дар 80, 1 дар 1 та давра шакл ё ки чоркунҷа бикани бояд. Чиқириш бикани ягон 50 сантиметр. Барои ки тахша бинӣ ки хоки хуб доре надоре, хоки хуб надошта боша, хоки хубш рехтан дар кор. Бисёр қинай. 50 сантиметр ба бел кандан ин қинай. Кандем барои ҳамин мардум бисёр намешинонанд, кам мешинонанд. Лекин чихеле ки дар байни тоҷико меган дони ҳила чапагардон мекунӣ фила. Бо ҳамин ҳилаҳо мо ҷубора кандем. ҷубора тирамоҳ сар кардадам бародаро. Тирамоҳ хеле задам, 4 рӯз задем, ягон 20 метр, 30 метр кандам, тамом. Санг дора, ғам дод. Лекин дар вақте ки ҳамхели матаблок якта дорӣ, корот беҳад осон мешава. ҷубора ҳам ба ҳами кандем. Рихлит мекана мулоим мекуна, ба бел мегирӣ, чапагардон мекунӣ, мешавад ҷубор. Якам қинтарай дастот шал мекуна, барои санг дора. Дринг мепара. Неки ба ҳар ҳол нисбати бел боз хубтар. Малоим мекуна, кандан мегирӣ. Бародаро боз ниҳолшинониро гуфтем ки қинай. Ҳоле ниҳолшинони ба бел нишондон метим. Боз баъди ба матаблок чӣ хел ниҳол мешинонӣ. Мо бурид мекардагӣ аппарат надорем. Бурид мекардагӣ аппарат пул меса. Пул ёфтан дар деҳот осон нест. Ба ҳамин хотир мо ҳам
як фрезер дора. Ва он фрезер на танҳо побел мекунем, шидгор мекунем, балки вехои сева мулоим мекунем, нарм мекунем, вехои драхтора мулоим мекунем, боз ба гайри ҷои ноҳол мекунем. ина ҳозир якта мекунам, нишон медиҳем бародаро. ҷое ки ниҳол шинондем, ина якта. Дигариш боз 4 метри тараф, 3,5-4 метри тараф бояд ҳамҷа бикунем. дестаки нише бияй барои деволай. Якта иҷа мешинонем, якта иҷа мешинонем. ҳамин хел то хела ҷора диста баъд як рад мешава. ҳозир ҳамиҷаро мекунам, тамошо кунем чӣ хел мекунем. ана бародаро тарзи кандани ҷои ниҳол. ҳозир давомша боз нишон медиҳем, тамошо кунед. хоки даруна дар атроф мепартоем барое ки ҳалқашакл шава, давршакл шава ки об ҳамиҷа манъ шава. баъзе вақтҳо об фулоида нарава. барои ҳамин дар гирди атрофш мешавем. мулоим шидагия бародаро ва белхати ира дидеси ки санг дорад. санги бисёр дорад. барои ҳам ба бел кандан осон нест. вақте ва матаблок майдаш мекунем, мулоимаш мекунем, ин хати осонае. хокша мегирем, мепартои тамом. ин бародаро ҷои ниҳол тайёр. ниҳолро берем бишинонем. ин бародаро ниҳолое ки мо харидем. ягон 300 дона харидагием ба шумо. дона ҳамин ниҳоло хардагием. ниҳоли нок. ин дар байншу баъзе ниҳолои бегунаҳам ҳастанд, намедонам чанд. шав рафтем гирифтем, надидем. ҳам мебинем савза. барои мо фарқ чӣ? мақсади мо савз кардани ниҳолае. ҳар чӣ ки боша набоша бисавза тамом. фақат ки мо камтар дер кардем. муддати як моҳае ки ниҳолоро овардем. як моҳ не, ягон бисту чанд рӯз шудагия ки ниҳолоро мо овардем, ҳамҷа тайхок кардем, мондагиай. интизори чӣ будем? интизори булдозер. сабабе ки нест камай дар атрофҳои мо камай техника. булдозер интизор доштем. булдозер омад ва ҷангу ҷанҷолига овардемаш. назди хонаро текис кардем, ҳама тинҷ. пеши хона боғ мешавад. 1,5 гектар дар пеши хона боғ мекунем насиб. 1,5 гектар моро камӣ кардест аст. бари девол дабромадем. Не бародаро. ҳамин ки савз шава, иншоаллоҳ ки
хурдагиш садақа. Фақат ҳаракат кунем ки 2 сол 3 соли аввал нигаҳшон кунем ки мол нахрашу. Гӯспанд, гов, боз нахрашу. Дигар армон нест гуфти бародар. Бародар азиз, қинай. Тоқат ба танҳоӣ якам қимтар аст. ҳар ҳеҷ гап не, мо сарро дар санг зада истодаем ки кор буд шава. Мисол иқадар не, ҳамин қадар буд шава, зиёдтар буд шава хубтар аст. ин бисмиллоҳ мекунем, бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегем барои шинондани дарахт. Дина рӯз бегаҳ сар кардем шинондана. Як 15 та шинондем, оли нав ҷо кандистем боз. Ҳамихел шинонда мерем. Ниҳолом ба фирм камӣ мекунанд, хай ҳастай боз. Дар марказмон мефурӯшанд, мерем аҷо боз меорем. Бародаро, 30 сантиметр поён сангай, регай, хокдора кам. Ана 20 сантиметри боло хоки сиҳай, хоки беҳад хубай. Ниҳоломон то мемонем, ай ҳамиҷа метрошем. Хоки сиҳа. Ин хоки ҷубор кандагиай. Инҷа сиҳа хокай, хоки бахватай. ҳай бачаҳо давом ша, ҳама медонанд. иша тамошоам накунем мешавад. фаромӯш накунед ки дарахт айда қисмай иборатай. Якташ реша, якташ тана. вақте шинонан ҳатман ҳамин реша боло тайхо кардан дар кор нест. Кам-кам касалӣ пайдо мекунад. грибок меган, пӯсиш ба амал меояд, безеб мешавад. ва боз баъзеҳо мешинонанд дарахта салафан мемонанд, ҳар ҳилаҳо мекунанд дар поёнҳо, барое ки поёнда влажност нест, заминҳо тар нестанд. мо дар баландкаҳоем, ба ҳамин хотир доим нам ҳаст, тарӣ ҳаст. ина бародари азиз, кор бор зиндагӣ ҳамин. мега ки наворҳо каманд, кор зиёдтае бародаро. набромадем ки пушта, мебироем ба қарибӣ. кору бор бисёрай. меҳнат кардан дар кор, меҳнат кардастем. хай шумо да барори кор, мо дам барори кор. иншоаллоҳ ки бисавзану шумо бия ҳамид меваҳо бихӯре. зинда бошед дар амони аллоҳ. то боздид. фаромӯш накунед бачаҳо. баъзан доим не ягу бор лайк ҷазер кунед, ҳеҷ гап надорад.